Баба Нилфар, раҳмат, соз. Худо чӣ хел? Мо дар нуқтаи шустушӯи нақлиёт ҳастем. А, ту ба ороишгоҳ рав, ман камтар пасттар меоям. Майли, хоб ҷон. Молодец, молодец, корта хуб иҷро мекард. Раҳмат, ака. Зиндагӣ ҳамин аст. Бепулӣ қоматамонро шикастааст. Акаҷон, мошини шумо тамом шуд. Раҳмат, раҳмат. Ин ҳаққи хизмати шумо. О, акаҷон, ин чӣ хел мешавад? Ин хеле кам аст. Ман вақти се мошинро барои шумо сарф кардам. Ма да фарқиш и ту да зиёдтия, ма ту да раисатам. Акаҷон, як дақиқаи мошина мефароед? Бира пай кору чабрачка, ман вақт надорам. Як дақиқа фаро, ака, дами чархат баромадааст. Фаро. Чӣ дард дорӣ ту? Худованд ба баъзеҳо молу сарват медиҳад, аммо одамгарӣ насиби ҳама намешавад. Инро аз пушти мошинам пайдо кардам. Муваффақ бошед. Марди ту сабр дошта бош, مثل همیشه فرق داشته باش. بزا بگن هیچی نبود جیبش، اما ای دل مردونه داشت. عیب نداره بری تو خودت، میدونم فشار همه چیز.